Биё бубуро. Съёмка кардасти? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тиҷоратгаро эҳтиёт кунед, барои таҳпӯшакҳо эҳтиёт кунед. Аю молбозори Люблино ки мегирӣ, эҳтиёт кунед, ки дар таҳпӯшҳои марду масҷид кашидагия. Илтимос, эҳтиёт кунед. Шахсан тиҷоратгаро ай Люблино харид мекунед, аҳамият битен. Расмша нишоншон битен. Ина бародаро, ина расм масҷид, ҳама ями форсӣ, арабӣ навистагия дар он ҷои ҳарфҳо. Таҳпӯшҳоро аз хитоиё ки хариде, аҳамият битен. Аллоҳ ҳифз кунад. Бадбахти кофир корша кардистай, пеш бурдистай. Аллоҳ ҳифз кунад. Ай қафо шуд. Алалхусус тиҷоратгаро дар дахл дорад. Намиё ҳарфҳои форсӣ айна бародаро аҳамиятш битен. Пеш кун, бестоли. Бестоли съёмкаш кунам бибинам. Ин ҳарфҳои форсӣ сурати масҷид. Худованд наълат кунаи кофирора.